Бақай калонтарин дар бозори Ҳоҷи Шариф 35 000 сомониш мегӯянд. 35 000 сомонӣ. Вегнара мезана? 35 000 сомонӣ на. Бачаи 900 килора мега гӯшт дора, 900 кило гӯшт дора. Дорог бегаи ждать кунед, иншоалло. Говои ширдора нест, соати 7 бега мебирояд. Ҳатман ждать кунед, бародаро, тамошо кунед, роҳат кунед. Худо нигаҳбон ту барои дастгирӣ, барои лайктон.